ҷоми ҷаҳон, чемпионатҳо, тӯпи тиллоӣ, кафши тиллоии Аврупо ин ҳама ҷоизаҳое ҳастанд, ки ҳар як футболбоз ҳадди ақал як бор майли ба даст оварданашро дорад. Аммо ҷоизаам ҳаст, ки касе орзуяшро кардан наметавонад. Барои беқадр буданаш не, чунки он ҷоиза аз ҳама қадрноктарин аст. Сабаб дар он аст, ки он хеле нодир мебошад. Ба фикратон тӯпи тиллоӣ аз ҳама ҷоизаи бонуфузи инфиродӣ аст? бори дигар фикр кунед. ҷоизае бо номи супер тӯпи тиллоӣ вуҷуд дорад, ки номаш худаш аз чӣ қадар боло буданаш аз тӯпи тиллоиро мегӯяд. имрӯз мо оиди ҳамин ҷоизаи нодири футболӣ бароятон қисса хоҳем кард. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягикс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягикс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд, ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. шумо эҳтимолан оиди супер тӯпи тиллоӣ нашунидааед. ин ҳам сабаб дорад, зеро он нодир аст. франс футбол ин ҷоизаро танҳо як маротиба аз усурхонааш берун баровардааст ва он ҳам соли 1989 буд, яъне 13 сола пеш. ин ҷоизаро барои футболбозе доданд, ки дар 13 солаи охир беҳтарин будааст. вақте он ҷоизаро бароварданд, футболбозеро интихоб карданд, ки беҳтарин давоми солҳои 1956 то соли 1989 буд. пас кӣ онро ба даст оварда бошад? легендаи Реал Мадрид Алфредо Ди Стефано, футболбози Барселона Йохан Кройф ва собиқ президенти ФИФА Мишел Платини дар овоздиҳӣ ҷои дуюм ва сеюмро ишғол карда буданд. ғолиб тариқи овоздиҳии жюриҳои Франс футбол, мухлисон ва собиқ барандагони тӯпи тиллоӣ интихоб шудааст. Ди Стефаноро дутои ин овоздиҳандагон интихоб карданд ва Платиниро мухлисону ҳаводорон дастгирӣ карда буданд. онҳое ки бори бозии Ди Стефаноро надидаанду аз ҳунараш хабар надоранд, мо маълумоти кӯчаке пешкаш мекунем. ӯ 5 ҷоми аврупоиро пайҳам ба даст овардааст, 5 ҷоизаи пичичи, 8 ҷоми Ла Лига ва 2 тӯпи тиллоӣ низ дошт. новобаста аз тарки футбол карданаш соли 1960, ӯ ҳамоно шашумин беҳтарин нишонзани Ла Лига боқӣ мемонад. Ди Стефано ҳамзамон беҳтарин нишонзани Реал дар Эл Классико маҳсуб мешавад. ӯро ҳамагон эҳтироми хоса мекарданд. Ди Стефано дар сатҳи мунтахабҳо ҳам Аргентинаро муаррифӣ кардааст ва ҳам Испанияро. ба ҳамлагари аргентинитабори испанӣ баъди 23 соли хотимаи корномааш ҷоми нодирро додаанд. бозӣ кардан дар Реал тӯли 11 сол ва худро легендаи даста кардан, Ди Стефаноро водор кард, ки супер тӯпи тиллоиро дар осорхонаи Реал Мадрид гузорад. он ҷом то соли 2021 он ҷо қарор дошт, то даме ки кӯдакони Ди Стефано баъди марги ӯ ҷомро ба фурӯш гузоштанд. ҷоиза бо арзиши 187,500 паунд фурӯхта шуд ва тақдири баъдиаш ба касе маълум нест. агар ки қоидаи супурдани ин ҷоиза ба беҳтарини 13 сола бошад, пас Франс футбол бояд баъди 30 сол он ҷомро боз тақдим мекард. аммо соли 2019 гузашту, мо ин ҷомро надидем. агар супер тӯпи тиллоӣ баъди 33 соли аввалин тӯпи тиллоӣ дода шуда бошад, пас бояд соли 2022 мо онро дубора медидем. вақт гузашту, боз чизе нашуд. сабаби ин ба касе маълум нест, вале агар ин ҷом бароварда шавад, кӣ онро соҳиб мешуда бошад? ғолиб бояд аз соли 1990 то имрӯз интихоб шавад. солҳои 90 якчанд беҳтаринҳоро ба мо ошно карда буд, ки тӯпи тиллоиро ҳам соҳиб шуданд. масалан, бо як ҷоиза Зинедин Зидан, Ривалдо ва Роналдиньо, бо 2 ҷоиза Роналду Назарио. ҳамаи ин бозингарон бояд дар радабандии ҷоизаи нодир ҷой мегирифтанд. агар адолатона гап занем, бо баровардани ҷоиза бояд ғолиб аз байни Мессию Роналду интихоб шавад. ин ду нобиға тӯли 12 сола аст, ки шоигариро тақсим кардан наметавонанд ва бешубҳа беҳтарин дар таърихи футбол гаштаанд. новобаста аз ҷоизаҳои тӯпи тиллоӣ, онҳо дар корашон муваффақ шудаанд. байни Мессию Роналду аллакай 12 ҷоизаи тӯпи тиллоӣ аст, ки он шумора ба 13 мерасад, агар Месси 8-умин ҷоизаи худро имсол соҳиб шавад. агар Месси 8 ҷоиза гирад, пас ҷомро ба ӯ медиҳанд, чунки аз Роналду 3 то бештар дорад гӯ. не, фаромӯш накунед, ки супер тӯпи тиллоӣ бо инро дода намешавад. Кройф ва Платини аз Ди Стефано бештар ҷоиза доштанд, вале собиқ бозингари Реал аз ҳарду дар овоздиҳӣ пеш гузашт. бешубҳа ин навбат ҳам ғолибро мухлисон, собиқ барандагони тӯпи тиллоӣ ва жюриҳои Франс футбол интихоб хоҳанд кард. агар ин хел шавад, дилхоҳ футболбоз онро соҳиб шуда метавонад. агар имрӯз ин ҷом омодаи супоридан бошад, шумо киро ғолиби он ҳисоб мекардед? дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.